Togo savol javob nechse шумо ҳатмиян тағйиротҳо овардаги агар ягон гап ягон савол ягон чӣ боша неҷада мехонед тағйиротҳое ки шумо агар мақсад ки агар ягон ҷош хато боша мақсади шумо дигар боша метавонед дар онҷо паст мекунед овозии шумо ҳатмӣ аст ки барои оянда лозим бошад барои оянда дурахшон инҷа савол ҷавобҳо шумо